ривқо рисқу рӯзӣ. фардо падарам меравад. медонам. раҳмат. رفتیم. اوه ایستا. خوش. کنی بچه ها. مریم کجاست؟ وای آمده ایستاده. ها مریم آمدی. امروز رحمت چی طور است؟ داوود میگوید که همه‌اش خوب است. نغز. مریم وقتی که من نیستم با ذمه تو مادرت و ابهات جوابگاری کلان است. میدانم پدر. هر کاری که لازم است میکنم. با балоғат رسیده و تو همیشه با ما نیستی. تو میدانی. من برای رفتن شتاب نمیکنم. ها؟ амак бачаам юнус دیروز بگاهی با من گپ زد. درباره چی پدر؟ درباره تو و پسرش هنوخ. او به توی تیاری دیدن را پیشنهاد کرد. با توی؟ تو با وی چی گفتی؟ آنها عائله خوب هستند و پسری او هنوخ جوانمردی با مسئولیت است. اما چی тавр من زنی او شده میتوانم؟ چی را در نظر داری؟ وی مثل من نیست. ما با او هم فکر نیستیم. هم فکر نیستیم؟ تو با من چیزی را نگفته ایستاده ای؟ او با تو بد رفتار کرد؟ نه، البته نه پدر جان. چیزی نبود. پس من این کار را تا رفتنم یک سو میگذارم. من با هنو خانه‌دار شده نمیتوانم. این نادرست است. چی خیلی نادرست است. از اول دنیا این همیشه درست بود. امک بچم یونس، عائله خوب، هنوخی گبدرا و مریم صاحب جمالم. چی نادرست است؟ اما آخر او به عیسی ایمان ندارد پدر. تو مرا مسخره میکنی؟ من هم به این ناصری ایمان ندارم. تو چی از پدری خود دست میکشی؟ این چگونه عقیده است که تو و دوگانت به سر دخترم زده جا کردید؟ مریم به نزد خواهرت رو. هنوخ را رد کردن دخترت برای آن است که او به عیسی ایمان ندارد. میدانم که تو بهبودی دخترت رو میخواهی. آیا نمیتوانی با او هم امکان انتخاب کردن رو دهی؟ انتخاب؟ هنوخ انتخابی خوب است. او جوان مرد محترم است و پدر او خویش من، امک بچه من است. این را او پیشنهاد کرد. آنها به مریم توجه دارند.
яъне ба ту аз каси дигар дида бо юнус муомила кардан осонтар аст. ҳа, осонтар. дар ҳаётам метавонад ақаллан ягон чиз осон бошад. барои ту осон аст мусо. барои марьям чӣ? охир ин барои тамоми умр аст. як умр танҳо будан беҳтар аст? ту пагоҳ меравӣ. ӯ хеле ҷавон аст. ин корро то баргаштана тақиб партоқ. мумкин аст барнагардам. наҳумро ба ёд ор. оҳ, ин хел нагӯй. ман саробони шумо, сардори тамоми оила. бояд дар ин бора фикр кунам. айюб ин ҷо мемонад, довуд ҳам. довуд ӯро метавонанд ҳабс кунанд. ман ягон роҳашро меёбам. чӣ гуна? оё ту фаромӯш кардӣ? чӣ хел аҳволат бад буд? ман фаромӯш накардам. бояд ба худо бовар кунем. ӯ ғамхорӣ мекунад. ӯ чӣ хел ғамхорӣ кард? ҳамон тавре ки доимо ғамхорӣ мекард. мана ӯ чӣ хел ғамхорӣ кард, ки ман бо шумо намешавам. фикри марьямро бикун ва ҳиссиёти ӯро бифаҳм. ин корро ҳоло яктараф мон. худо ғамхорӣ мекунад. ба амакбачаам чӣ гӯям? ту ягон фикр карда мебароӣ. вай чӣ гуфт? ғам махӯр. ба фикрам ӯ то рафтанаш коре карда наметавонад. ман намехоҳам ки мо мисли ҳайвон бошем. чӣ гуфтан мехоҳӣ? ин пагоҳӣ дидам чӣ хел яқуб бар заговҳоро меронд. агарчи онҳо дар як қӯш буданд, ӯро ба ҳар тараф мекашиданд ва аз ҷояшон намеҷунбиданд. ин ту ваҳаннӯх ҳастӣ? магар не? ман ба исо имон дораму вай не. хуб гуфтӣ марьям. ҳа, хоҳарат чӣ хел аст? хастаасту бемор, аммо нишон намедиҳад. ҳа, ӯ худро бад ҳис мекунад, вале бо кӯдак ҳама чиз хуб аст. бе падарам зиқ мешавам. ҳа, падарам одами хуб аст, вале ба исо имон надорад. ҳама чиз вақт дорад. гоҳо ман намефаҳмам. бо ҳаннӯх аросӣ намекунам, гуфта падарамро ғамгин мекунам. умедворам ки ҳақ ҳастам. не бошад чӣ? мо ноҳақ бошем чӣ? чӣ тавр бифаҳмем ки исо роҳи ҳақ аст? аз куҷо донам ки гуфтаҳои ӯ ҳақиқат аст? чунки онҳо 1000 сол пеш пешгӯӣ карда шуда буданд. вақте ки худо дуньёро офарид ва одаму ҳаво зидди ӯ гуноҳ карданд, худо гуфт ки зоти зан сари моро мекӯбад. ва замоне нафаре аз наслаш салтанати гуноҳ ва шайтонро хароб месозад. садҳо сол пеш аз омадани исо худо инро ба воситаи пайғамбаронаш мегуфт. пайғамбар ишаъё гуфт ки масеҳ аз бокира таваллуд мешавад. пайғамбар мико гуфта буд:
ӯ дар байт лаҳм таваллуд мешавад ки маънояш хонаи нон аст. исо умед ва ғизои мост. пайғамбар ишаъё низ гуфтааст ки масеҳ таҳқир ва инкор карда мешавад. ӯ азоб кашида барои мо мемирад. он дарду азоберо ки бояд мо мекашидем, ӯ аз сар гузаронд. барои ҷиноятҳои мо маҷрӯҳ шуда буд ва аз бадкориҳои мо дар азоб буд. аммо ба шарофати ранҷҳои ӯ мо шифо ёфтаем ва ба шарофати ҷароҳатҳои ӯ мо озод шудаем. исо айби моро ба гардани худ гирифт ва вақте ки ӯ аз мурдагон эҳьё шуд, салтанати шайтон ва занҷиру банди маргро сарнагун кард. ҳамон тавре ки худо ваъда карда буд, исо зист, мурд ва эҳьё шуд. марьям, мо метавонем ба навиштаҷот бовар кунем. он ҳақиқат буданашро исбот кард. ин каломи худост. қодири мутлақ онро илҳом бахшид ва ӯ онро ҳифз мекунад. ӯ покии онҳоро ҳифз мекунад. он моро ғизо медиҳад, мисли ҳамин нон, ҳатто бештар аз нон. ҳавори Павлус навиштааст ки тамоми навиштаҳо аз рӯи илҳоми илоҳист ва барои омӯзиш, барои мазаммат, барои ислоҳ ва барои ҳидоят ба адолат фоиданок аст. вақте ки ту аз исо ба навиштаҷот чунин гап мезанӣ, ман бовар мекунам. аммо чӣ тавр ин бовариро ҳамеша дар қалби худ нигоҳ дорам? чӣ хел ман ҳамон тавре ки боварӣ дорам зиндагӣ кунам? ин роҳи ту аст, Марьям. вақте ки мо ба каломи Худо итоат мекунем, дар имон рушд менамоем. агар ту худро рӯз ба рӯз ба Худо бисупорӣ, имон ва хирадеро ки бароят лозим аст ба даст меорӣ. довуд, аҳволат хуб аст? чӣ тавр аҳволам хуб буда метавонад, вақте ки падарам моро партофта меравад? довуд, ту медонӣ ки ман бояд равам. ту бошӣ бояд модарат, хоҳаронат ва додаратро нигоҳубин кунӣ. қавл деҳ ба ман, писарам. ман кӯшиш мекунам. ба ту боварӣ дорам.
تا بازدید پدر. خدا نگهبانت. шумо ба вазъияти дар ин воқеа ҷой дошта чӣ аксуламале мекардед? чӣ тавр марьям ҳурмати падарашро нигоҳ медорад вақте ки дар ҳалли масъалаҳои муҳим бо ӯ розӣ намешавад? чӣ тавр модар ба марьям ёрӣ дод ки шубҳаҳояшро ба канор гузорад? чӣ тавр мо фаҳмида метавонем ки ҳақиқат вуҷуд дорад? ин воқеа ба шумо оиди имон ва шубҳаҳо чӣ мегӯяд?